Салом алейкум, дӯстони азиз. Агар ҳуҷҷатҳои шумо тамом шуда бошад, хоҳед, ки аз границаи Қазоқистон гузаред, марҳамат, ба ширкати Муҳиддин занг занед. Суроға: метро Водный стадион. Ба мошинои замонавӣ шуморо бурда меоранд. Худованд нигаҳбонатон. Манам паҳлавони сари деги ош, мекунам сад лашкарро титу пош. Дар куҷое ки ошай, бобои Дилшод дар он ҷо ён бошад. Оша бигир, оша нағз кадай, кампер, оша бисёр ба маза кадай. Аки бача гуфт, ки моро зан те, ота, як бало када мара зан те. Ҳай, зан додем, энекем туя хушур кардем, да ҳама хирсанд, рақсу бозӣ, хирсанде. Бо гуфт: «Отаҷон, як бало када мада як хона гир». Ҳайшам, хулоса, як хонаш гирифтем, шаҳ аруси нава ҷудо кардем, хонаи навда. Некем хонасӯхта як бор занг намезана. Ина қариб як моҳ шида, як бор телефон намекунад, ки ота, чӣ хеле сози, тинҷи. Як бор ман худам занг задам, кане ҳами шаҳ аруси нав чӣ кор кардаиста бошам. Чанд буди? О, о, алло, ассалому алайкум, бачам, чӣ хелӣ? А бачам нестӣ? О, келини бачима, чӣ хелай? Шуд, созай, саломатӣ, чӣ хелай бачимара? Саломатии бачатон созай, тағоӣ. Ай рӯзе ки мара гирифтагиян, мезана, мезана, сари рӯма сиё кадай, танома маиб кадай. Ана аки ба қадиш чӣ хел зиндагӣ мекунам? Уф, худоро шукр, худоро шукр. Э, келине, ҳамун саломатӣ бачима соз боша, эши. Э, пеш биё, пеш биё. Э, гӯш кунед, агар ки раис мо омад, фаҳмиде, ҳама каса гав зане. Охи, шумо, ма худам тоқат аиҷа неудобно меша. Охи, ина айтани шумо ма аризаро навистум, я боло када хоҳиш кардам, ки маошҳои моро бардоре, шуморо гав зане, фаҳмиде? Агар ман худам тоқат дорам, уже гав занам, яки раис бузбалай назанам, мара фаҳме, илтимос, яке ай кор гирифт, хая дастгирӣ кина ҳама каса, фаҳмиде? Гав задам айтани ҳамаи шумо. Вақте биромад, фаҳмиди, хушрак мебине, бо чӣ мекунад? Се раис омад, қасад раис. Салом алейкум. Эй, салом дод раис, салом дод. Ин дархоста кӣ навист? Дархоста ман навистум, раис. Айтани ҳама бачаҳо хоҳиш карданд, ҳамкоро, ки ҳаму Иҷа нависта, ки маошҳои моро баланд кунед. Тани ҳама гуфтем, ҳама маошҳои моро камтар бардоре, нағз мешавад барои раис. Як қасам, саломат бошед. Ҳама маро гӯш кунед. Имсол дар корхонаи мо маоши ягон тан баланд бардошта намешавад. Чӣ хел фаҳмидед? Ҳамаи қафои кор шавед. Раисҷон, як дақиқа. Майли, шумо розием, маошҳои моро набардоре, ақаллан ҳамун маошҳои худмона сари вақтие.